Тамошобинони азиз, дар инҷо бошад ман мехоҳам барои шумо намхе абаяҳои фасони навинкара пешниҳод кунам. Беҳад моделҳои фасон, марҳамат, нависед. Доставка дорем. Видеоро ман аз бозори Корвон, автомдаровоза, тарафи Тило бозор ба навор гирифтагиям. Метавонед хитон бо шахсан омада бинед. Нархи донаҳошон 180-200 сомона. Касе ки мисол опту мегира бо арзонтар мешава. Иҷода ҳам бамбук доран, ҳам ламиража. Набинед чӣ хушрӯ моделҳошон. Зимистона то размери 60 тақрибан дорам. Ана ин намуд моделҳо тамом шуда буданд, бо омадагӣ ҳастанд. Метавонед нависед. Пурра доставка мекунем. Ина Versace. Баъд ана кольцо. Поёни ҳамун кольцо чӣ хелай моделаш надорад, амхе. Versace марҳамат бо санги сафед сиёҳ шабина чӣ хушрӯ. Ҳам санги сафед дорад, ҳам санги сиёҳ. Беҳад хушрӯ. Ана ин намудаям беҳад хушрӯ. Бинед. Нархошон 160 сомон, 170 сомонӣ. Нархи донаш то размери 52 ҳастай. Метавонед нависед. Хе, материалш резинка бариная камакак. Оз як дақиқа материалшама бинам ба шумо да гап занам. Не, материалш вилветай дӯстони азиз. Беҳад хушрӯ. Фасонашон ҳамаш стилои турки кати.